لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. Хубии шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. Тамошобинони азиз, ин влоги чанд вақта пеша духтарам набудан, ман худ монтаж карда наметонистам. Нав омад духтар майдача бигӯем, ай пеш додарам ино. Аку влогои чанд қайна пешангира монтаж карда мепартоем, насиб карда боша, худо хоҳад. Кам-кам ҳастанд влого, монтаж карда дар ютуб мепартоем. Тамошо кунед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дар инҷа бошад ин влог хоҳарам ай Тоҷикистон омадан, мо рафта як шав дар дача истодем, ҳама каса оилавӣ. Дар ҷа шав ош карда будан, оша хӯрдем, боз саҳарӣ омадем ҷои кори очам. Инҷа ҷои кори очам ай бигем, ҳамун қишлоқеда ки очам кор мекунад, ҳамунҷа ҳанино. Инҷа омадем, очам инорам ош кардан бигем, меҳмондорӣ кардан, то ош пухтанам обуромадем камтар. Ҳаминҷо рафтем тамошо кунем кӯчаҳошона, ҷои кори очама. Дӯстони азиз, тамошо кунем влога то охирша. Суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам. Суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам. Ки бемодар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не? Ки бемодар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не? Айо ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Ту имшаб омадӣ хобам, сарам ро сила кардӣ. Ту имшаб омадӣ хобам, сарам ро сила кардӣ. Зи дидори ту ман шодам, ту бовар мекунӣ ё не? Зи дидори ту ман шодам, ту бовар мекунӣ ё не? Айо ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Айо ай модари зорам, ту бовар мекунӣ ё не? Ту бовар мекунӣ ё не? Дӯстони азиз, кӯдака дар инҷа камтар бозӣ дирондем, ҳозир меравем. Очам гуфт ки ҷои кор мама шумода нишон метем, ки як офиса ҳамроҳ очам тозагиша нигоҳ мекунад, як рӯзда як бор. Саҳар ё фақат мебиёнд мекунад, як камтар вақт ма мегирад, тамом. Баъд бачаҳо ҳастанд як ҳашта, ҳам бачаҳода авқот мекунанд, нон мепазанд, ҳамин коршон. Дигар рӯз дар рӯз бекор бигем. Оз мерем мебинем, анаку гуфт майдаҳакаям ҷои офисда одамое ки вай мегиранд, хона мехаранд, ҳама офисда меоянд, мисол савдо мекунанд, хонара гап занон мекунанд, ҳам ҷоя тозагиша нигоҳ мекунанд. Қишлоқда ҳама хонаҳои фурӯшия одамо меоянд мехаранд, бигем дачаҳоан инҷа. Ту бовар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам. Суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам. Тамошобинони азиз, инами буда ҷои кори очам. Ҳозир медурем дар ошам, бинем дар шози очам ҳуй мекуна, тамошо мекунем дуруша. Тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. Аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Шумо ҳастем, ки канали мо пеш мерад. Тамошобинони азиз, касоне ки подписаться кардагӣ неста, яъне ки обуна шудагӣ неста, обуна шавед, лайк, комментария фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо ҳай. Тамошобинони азиз, хайр, дар паноҳи Худо бошед. Мардуми хуби мусалмони рӯи дунё, то видеоҳои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.